سلام علیکم عزیزین، سلامت خانم با سربان باشید. در حدیث پیغمبر محمد صلی الله علیه و آله است که بهترین نیکو همون نیکو است که در آن کم خرج می شود. در همون توی نیکو کم خرج می شود. من این اویله مودا یگون نه من نه خواهرم نه اپم نه جیانهایم یگون کسمون چیزی بسیار خانه شوهر بردگی نیستیم. قلینگی کلونم طلب کردگی نیستند. در مورد قلینگی کلون طلب نمیکنن. بچه را میونچکن نمیکنن. یگون домоди модари ма, ягон домоди апаи ма, ягон домоди акои ма, домодошон дар Россия рафта кор кардагӣ нестанд. Зан дар Россия бошанд, омадан рафта бошанд не. Аям Тоҷикистон, дар Тоҷикистон оила барпо кардагӣ, дар Тоҷикистон зиндагишон мебаранд. Барои чӣ? Барое ки қарз чӣ мегӯянд, қарз мондагӣ нестанд. На тарафи бачаро қарзо кардагиянд, мисол худои мисол апа акаи ма, на тарафи духтардор қарз доштагиянд. Пулмона чини курпамо дароз мекунем. Чӣ қадар ки тонистем харида мебарем, чӣ қадар ки натонистем ба қада хабар медиҳем. Ман ҷияма миёнаравӣ кардам, бо худо гап задам, чӣ кардам, маслиҳат кардам ки мо ҳамин қадар шароит дорем, ҷияни маро бо пага бурдем, таъна ва киноя назанем ки мисол ки чӣ овард, чӣ наовард. Қадамон гуфтанд ки не, мо ҳеҷ чӣ намегем, чизе ки мо овардем ҳамонро кунем, чизе ки надорем набарем. Ман хеле маслиҳат мекардам, яко ҷомаи муносиб кӯтоҳ намеоядам. Ҳаста ае ки миёнчикан мекунӣ, бачаи бечора меояд дар Россия солу муш қати қарзуз буд намешавад, касал мешавад, ранги ино баъд ҳамсояи амаи ман хонаро сохт, баъд аз хонаш рафт, зиндагӣ накард, аз дунё гузашт. Хеле накунед. Бечора мебиёяд аз зан ҷудо, зан аз шавҳар ҷудо, кӯдак бе падару модар калон мешавад. ё бе падар калон мешавад, падар дар Россия ҳам ҳаста. Ё ки зан аз шавҳар ҷудо мешавад, меояд Россия, кӯдак бе падару бе модар калон мешавад. Барои хона шида хеле накунед. Миёнчикан накунед. беҳтарин никоҳ он никоҳ аст ки дар он кам харҷ мешавад. Дар никоҳ баракат аст. Никоҳ кардан, ҳамсар шудан бо ҳамаш хуб мешавад. Ин ҷиянои ман мисол ки кам харҷ кардан дар тӯйошон, ҷиянон ина ҳамаи соҳиби ҳама чӣ шудан, бо алҳамдулиллоҳ хона доранд, мошин доранд, ҷойи кор доранд, зану шавҳар бо ҳам кор мекунанд, фарзанд ба дунё овардан. Зиндагиёшон алҳамдулиллоҳ хуб шуда рафт. Дар никоҳ баракат аст. Кам харҷ кунед дар тӯётон, дуои хайр тиҳем падару модар. Дар никоҳ баракат аст. Ин ваъдаи сухани пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ва ваъдаи Аллоҳ таолост ки дар никоҳ мегӯяд ки дар ояти Қуръон ки дар сураи Аҳзоб омадааст ки ман шуморо мард зан офаридам ва шуморо ҳамсар гардонидам то ин ки бо ҳам одат кунед ва муҳаббат пайдо кунед. Дар ҳадисҳои пайғамбар саллаллоҳу аст ки дар никоҳ баракат аст. Баракат яъне ки баракат пайдо мешавад. Бинед ҷиянои ман мегӯям кам харҷ кардан, ҳозир соҳиби хонаводару соҳиби ҳама чӣ ҳастанд. Шумо ҳам ҳақи фикр кунед, илтимос фарзандотонро қалинги вазнин талаб накунед ва чӣ мегӯянд, он Ҳоҷи Мирзо дар маъруфаш гуфт ку ҳама маҳре ки мисол талаб мекунед, маҳр духтара тияна чизе ки бача дар хонаш мекуна карда мона барои худша, орзуи худша тайёр куна, мисол тахти аруса ва чизе ки очаи арус мекуна гирифта баранд хонаи арус. Ягон сум пули зиёдӣ натиҳенед, ягон суми зиёдӣ харҷ накунед. Ҳам хаста ҳамон пули харҷи хонаи духтара чон мисол мекунанд, маҳри духтара мисол бача метиҳад, мисол туҳфа метиҳад, мисол як чалаи тиллоӣ метиҳад, як сум метиҳад ки духтар ба худша мехарад. Ана ҳамин қадар. Ав зиёдӣ куртаворию чиворӣ, мисол чора арус ба худша мекуна, мисол аз маҳре ки метиҳад домод сум метиҳад, мисол аз хонаи домода курпачаву диван, шкаф чизе ки домод мисол тайёр мекунад барои бачаш ва чизе ки духтар аз хонаш мебарад. Бо чизе ки рафт духтар ки дид кам буда, бо ҳамроҳии зану шавҳар мисли ҷиянои ман кор мекунанд, зиндагишонро буд мекунанд. Мегӯянд ки ақл пояи давлат аст. Ҳама бачаҳо духтар ақл доранд ку. Мебинанд ки дар хона чӣ камбудӣ аз тарафи бача буд кардагӣ неста, чӣ аз тарафи духтар овардагӣ неста. Зан арус, шавҳар арус мешинанд, фикр мекунанд ки дар оянда хостанд, ҳамонро барпо мекунанд. Нахостанд, ҳамон чизе ки ҳаст шукрона карда зиндагӣ карда рафтан мегиранд. Мегӯянд ки дар ояти Қуръон ки шукр кунед, мегӯяд ман неъмати шуморо зиёд мекунам. Мегӯянд ки шукр кун неъматат афзун шавад, накуни аз даст берун шавад. Чизе ки падару модар ба писар кард, шукрона бояд кунанд дар тӯи арусшон, чизе ки духтар кунад, шукрона кунанд, ба ҳамон зиндагиро баранд, бо зиндагишон баракат мешавад. Айне ки 15-20 курта мекунед, ӯ як ним сол пас курто аз мода мебарад, меравад. Аммо 2-3 курта кунед, бас яки ҳам пӯшад, ҳамон ҳозира бо дар оянда бо мекунад курта. Накард ҳеҷ гап не. Таваккал ба Аллоҳ таоло зиндагӣ мекунад. Ин ман ҳамин румолро чанд сол қариб 6 сол шуд баста гаштам. Ин хел румоло харам. Румоли чӣ мегӯянд, синтетика мешӯише, шута баста намегирӣ. На рангаш дигар мешавад, на чӣ мегӯянд, вайш намудаш дигар мешавад. Бале.
таваккал ба Аллоҳ зинда кунед. Худованд мегӯяд дар ҳолати таваккал кун, ба дурустии Худованд таваккал кунандагонро дӯст медорад. Чизе ки падар модар ба арӯс домод тӯҳфа кард, ҳамона гирен. Чизе ки писар Ҳоҷи Мирзо гуфт дар ҳамин ҳарфаш ки хонаи писар чизе ки мехоҳем барои писартон тайёр кунед, хонаи духтар сун набаред, суни калон набаред, чизи калони зиёд талаб накунед. Хонаи духтарам чизе ки мехоҳад барои духтар тайёр мекунад, мегирад мебарад бо ҳамроҳии арӯс ба хонаи домод. Ин аст, мегӯяд ҳам лаъл ба даст ояд, ҳам ёр наранҷад. Ҳам сулҳ арӯсу домод хонадор мешаванд, ҳам қарздор намешаванд, ҳам писар гаштарака ба растия рӯӣ намекунанд. ҳам хонаи очаи духтара мисол ки бепадар калон карда бошад, мисол қарздор намешавад, мисли қиссаҳое ки набуд аз самалиёт ба ман қисса кардан. Дигар модар ба Россия намеравад, ба бемориҳои дилу гирифтор шуда аз дунё намегузарад, ёки дар бесоҳибхона бурда намепартояндшон. Ҳаст? Ман ҳамин мехоҳам ҳаматони азиз. Барои чӣ мегӯям ақл бояд давлат аст. Бо ақл бояд мо кор кунем. Барои одамон бояд накунем. Модар ҳамаи ман гуфт ки танки даҳони одамонро пушта намешавад ҳеҷ гоҳ. Ҳеҷ гоҳ барои одамон зиндагӣ бояд накунем. Мо бояд барои Аллоҳ таоло зиндагӣ кунем. Худтон чӣ хеле ки маъқул аст, ҳамин гуна духтартонро шавҳар диҳед, чӣ гуна ки маъқул аст, писартонро ҳамсар диҳед. Гапи ҳамсояро гӯш накунед. Дастархони шумо хеле буд кортон набошад ки ин зиндагии мо, ба зиндагии мо дахолатӣ накунед. Гапи одамонро гӯш накунед. Модари ҳамаи ман бо ягон ҳамсоя гап намезад. Меомад корашонро буд мекард, мерафтанд. Савол-ҷавоб намекарданд бо модари ман. Чӣ хеле зиндагӣ доред, чӣ хеле кор доред. Модари ҳамаи ман ҳеҷ гоҳ гапи хонаро мегуфтанд берун набаровед, гапи берун ба хона наёред. Оилаи мо ҳеҷ кас хабар намедошт, ки намеёфтанд ки чӣ гуна зиндагӣ мекунад падару модари ман. Модари ман мегуфтанд ки барои корт омадӣ, чӣ овардӣ материал? Пора мекард, медод, пора кардан дар кор, пора мекард, хушомадӣ. Хоҳӣ як пиёла чой гирем, нахоҳӣ хушомадӣ. Қисса намекард ки шавҳари мо хелия, хонаи мо хелия, ту медонӣ тария. Дар кор нест шта қисса кардан одамон. Ягон намуна доред аз ҳаётон? Биёред нақл кунед мисли ман, ки мехоҳед намуна шудан дар кора. Надоред, қисса накунед. Нагед ин қалинг додем, ин қалинг наовард, ин сарпо дод, ин сарпо наовард. Ин ҳама ҳамин ҷангу ҷанҷоли дуниё. Яке аз арӯи чизи дуниёие. Чизи дуниёиро ки аҳамият надодем, ку ҷангу ҷанҷол намеша, аммо домоду арӯс хушбахт мешаванд. На мезанаш, на ҳеҷ чӣ, на эҳтиром бо ҳамдигар. падару бобои мо дар хонаҳои лӯӣ зиндагӣ мекарданд. Миннатдорам аз шумо.